расман аввалин маротиба дар таърихи UFC чорум муҳориба дар вазни 57 кг байни чемпион Дэвисон Фигередо ва довталаб Брендон Морено рӯзи 22 январ дар турнир UFC 283. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонем ки ба ки муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои и бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. дӯстон, аллакай имрӯз дар шаҳри Милани, Италия турнири Bellator 287 баргузор мегардад ки дар он варзигари бебохти тоҷик Сарвар Ҳомидов зидди варзигари бразилӣ Хосе Мария Том муҳориба мегузаронад. турнир аз соати 19:30 ба вақти Москва ва 21:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. бахши мустақими ин муҳорибаро дар YouTube канали расмии Bellator тамошо карда мешавад. ҳамагӣ дар ин турнир 17 муҳориба баргузор мегардад. муҳорибаи Сарвар зидди Хосе чорум муҳорибаи турнир хоҳад шуд. ҳамчунин ссилкаи ин турнирро мо дар Telegram канали худ Паҳлавон ТЖ мегузорем. ссилкаи Telegram мо дар описани видео. мо ба Сарвар Ҳомидов ғалабаи дурахшон ва асос беосеб хоҳонем. шаби гузашта яку якбора якчанд манбаъҳо оиди муҳорибаи навбатии Нурулло Алиев хабар доданд. аз ҳама аввал сомонаи Big Punches ва баъд журналисти машҳури ТАСС Игор Лазорин хабар доданд ки Нурулло Алиев дебют, яъне аввалин муҳорибаи худро дар UFC моҳи январ мегузаронад ва ба наздикии саҳнаи аниқ ва номи рақибро эълон мекунанд. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин беҳтарин хабар аст, чунки ҳамаи мухлисони тоҷик баромади ҷанговарони тоҷикро дар октагони UFC интизоранд. бале, Нурулло аллакай соҳиби шартнома бо UFC шудааст, аммо ӯ ҳоло дар октагони UFC баромад кардагӣ нест ва дебюти ӯро ҳамаи мухлисони тоҷик интизоранд. мо низ бесаброна ин муҳорибаи Нуруллоро интизорем. ва дӯстон, ҳамин ки саҳна ва номи рақиби Нурулло муайян шава, мо мисли ҳамавақта якум шуда ба шумо ҳамаи ин хабарҳоро пешкаш мекунем. барои ҳамин дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нав бохабар бошед. ҷангвари бебохти вазни 61 кг UFC Умар Нурмагомедов ба чемпиони вазни худ Алҷамин Стерлинг нома монд. ма қариб ки 27 сол дорам ва ма барои муҳорибаҳои чемпионӣ тайёрам ва муҳим нест ки дар октагон бо ма ки рӯбарӯ мешава. ҳамеша ва дар ҳамаи корҳо ман мешитобам. дар ин ҷо ҳам ҳамин гуна. сахт шитобида истодам то ин ки чемпион шавам, дар ҳоле ки мефаҳмам ки ин кор ба наздикӣ намешава. чӣ қадар сахте ки ман ин чизро нахоҳам ҳам, онҳо ба ман чунин муҳорибаро намедиҳанд. то соли 2024 ман соҳиби камарбанди тиллоӣ мешавам, иншааллоҳ, навиштааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки Умар Нурмагомедов рекорди 15-0 дорад ва ӯ дар UFC аллакай 3 муҳориба гузаронда дар ҳамааш пирӯз шудааст ва айни замон Умар дар рейтинги вазни 61 кг UFC дар ҷои 13-ум қарор дорад. дӯстон, ба фикри шумо Умар Нурмагомедов чемпион Алҷамин Стерлингро манъ карда метавонад ё не? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня гуфт ки дар оянда бо кадом ҷанговарон ҷангидан мехост. ма бо Шон Стрикланд вохӯрдан мехоҳам. мехоҳам ӯро ҷазо диҳам. ӯ ҷанговари хуб ва хеле сахт аст. ма оиди ӯ ягон шикоят надорам. танҳо фикр мекунам ки ӯ дер ё зуд ба болои рейтинг мебарояд ва ман худро дар муҳориба бо чунин шахс санҷидан мехостам. ҳамчунин Ҳамзат, агар ки ӯ дар вазни худ муваффақ шавад, ҳозир дар вазни онҳо Леон чемпион аст. аввал Ҳамзат бояд ки бо ҷанговарони болои топи худ ҷангад. ҳамаи корҳои Ҳамзат хуб аст ва ман фикр мекунам ки ӯ чемпион мешавад ва баъд метавонад ки ба вазни мо барояд. ҳама имконият дорад. чаро ки не, гуфтааст Адесаня. хотиррасон мекунем ки Исраил Адесаня муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 12 ноябр дар турнири UFC 281 зидди довталаб Алекс Перейра мегузаронад. ана Ҳамзат боша аз рӯи овозаҳо муҳорибаи навбатии худро зидди Колби Ковингтон аввалҳои соли оянда мегузаронад. дӯстон, ба фикри шумо Ҳамзат Чимаев дар ду вазни UFC чемпион шуда метавонад ё ин ки не? фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.